барномаи навбатии сайри осорхона мову шуморо бинандаи азиз ба сайри осорхонаи миллии Тоҷикистон мебарад. Бояд гуфт ки осорхонаи миллии Тоҷикистон соли 2011 таъсис ёфта, бинои нави он соли 2013 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. осорхона дорои 4 шуъба: шуъбаи табиат, шуъбаи таърихи бостон ва асрҳои миёна, шуъбаи нав ва навтарин ва шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ иборат мебошад. сайри навбатии мову шумо дар осорхонаи миллӣ аз даромадгоҳ то шиносоӣ аз шуъбаи табиати Тоҷикистон идома хоҳад ёфт. пас моро ҳамроҳ бошед. муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон 27 июли соли 2011 таъсис ёфта, бинои нави он дар рӯзҳои таҷлили наврӯзи соли 2013 мавриди истифода қарор гирифтааст. масоҳати умумии осорхонаи миллии Тоҷикистон 24000 километри квадратӣ буда, 15000 километри квадратии он барои экспозитсия пешбинӣ шудааст. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон барои тамошобинон 4 шуъбаи экспозитсионӣ мавриди истифода қарор гирифтааст ва онҳо ҳамарӯза ба тамошобинон фаъолият менамоянд. осорхона дорои 22 толор мебошад ки дар ин толорҳо шоҳкориҳои бузурги ниёгон ки муаррификунандаи таъриху фарҳанги миллати тоҷик мебошад ба маъраз тамошо гузошта шудаанд. сайри мо аз харитаи релефии ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ мегардад. тамошобинони гиромӣ, масоҳати умумии ҷумҳурии Тоҷикистон 142553 километри квадратӣ буда, бо 4 кишвар ҳамсарҳад мебошад, аз ҷумла дар қисмати ғарб ва шимол бо ҷумҳурии Узбекистон дар масофаи 1305 километр, дар қисмати шимол ва шарқ бо ҷумҳурии Қирғизистон дар масофаи 988 километр ва дар қисмати шарқ бо ҷумҳурии мардумии Чин дар масофаи 519 километр. сарҳади аз ҳама дарозтарин Тоҷикистон бо кишвари ҳамсоя ин бо дар қисмати ҷануб бо ҷумҳурии исломии Афғонистон мебошад ки дарозии сарҳад 1400 километрро дар бар мегирад. Тоҷикистон кишвари кӯҳсор буда дорои 37 қаторкӯҳ мебошад ва бояд зикр намуд ки аз ҳама қаторкӯҳи дарозтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин қаторкӯҳи Зарафшон мебошад ки қариб 225 километр дарозӣ дорад ва ин дар қисмати марказии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ гардидааст. ва бояд зикр намуд ки қаторкӯҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ки шумораи онҳо ба 37 адад мерасад, ин қаторкӯҳи Қурама, Зарафшон, Ҳисор, Дарвоз ва Академияи илмҳо мебошад. Академияи илмҳо ин қаторкӯҳи аз ҳама калонтарин дар ҷумҳурӣ буда, нуқтаи баландтарин дар Тоҷикистон ин нуқтаи Исмоили Сомонӣ ном дорад ки 7495 метр аз сатҳи баҳр баландӣ дорад. пиряхи аз ҳама калонтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин пиряхи Фечон ки мебошад ки дар Академияи фанҳо қарор дорад, яъне қаторкӯҳи Академияи фанҳо ва ҳамчунин Тоҷикистон дорои 1300 кӯл мебошад. кӯли аз ҳама калонтарин дар Тоҷикистон Қарокӯл ном дорад ки ин дар ноҳияи Мурғоб, ноҳияи аз ҳама калонтарин дар Тоҷикистон воқеъ гардидааст. аммо кӯли дуюмин аз ҷиҳати чуқуртарин дар Тоҷикистон ин кӯли Сарез мебошад ки ин кӯл 500 метр чуқурӣ дорад ва чуқуртарин кӯл дар кишвар мебошад. Тоҷикистон ҳамчунин дорои 1000 дарёҳои хурду дароз мебошад ки аз ҳама дарёи дарозтарин дар Тоҷикистон дарёи Пан мебошад ки 921 километрро дар бар мегирад ва ин дарё аслан Тоҷикистонро аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ҷудо намуда дар қисмати ҷануби Тоҷикистон воқеъ гардидааст. бояд зикр намуд ки дарёи дигари бузурги кишвар ин дарёи Вахш мебошад ва ин дарё 524 километр дарозӣ дорад. дар нуқтае ки дарёи Панҷ бо дарёи Вахш якҷо мегардад, аз ин нуқта дарёи Амударё шурӯъ мегардад ки Амударё 2294 километр дарозӣ дошта, 95 километраш аз ҳудуди Тоҷикистон ҷорӣ мешавад. дигар дарёҳои бузурги кишвар ки дар қисмати шимол воқеъ гардиданд, як аз инҳо ин дарёи Сирдарё мебошад ки Сирдарё 2864 километр дарозӣ дошта, 195 километр ин дарё аз ҳудуди Тоҷикистон мегзарад ва дар ҳамин дарё обанбори калонтарин Тоҷикистон, обанбори баҳри Тоҷик собиқ Қайроқум мавриди истифода қарор гирифтааст ки 540 километр квадратӣ масоҳат дорад. мо айни ҳол меравем ба шуъбаи табиат ки идомаи экскурсия дар осорхонаи миллии Тоҷикистон дар шуъбаи табиат идома меёбад ва дар он ҷо ҳамкорони дигари мо шуморо бо экспозитсияи шуъбаи табиат шинос хоҳанд намуд.
тамошобинони гиромӣ, шуморо бо экспертизаи шуъбаи табиат корманди дигари осорхонаи миллии Тоҷикистон Мавлоназар ва Шаъло шинос менамояд. Марҳамат, идомаи экспертиза бо ин нафар. тамошобинони арҷманд, шуъбаи табиати осорхона шуморо бо канданиҳои фоиданок, олами набототу ҳайвонот, парваришгоҳҳо ва мамнунгоҳҳо шинос менамояд. айни замон мо дар толори геологӣ қарор дорем. толори геологӣ шартан ба се қисм ҷудо карда шудааст. қисми аввал намоиши деворҳо, қисми дуввум витринаҳо ва қисми сеюм дар марказ дарахти сангин. сайри мо аз харитаи табиии Тоҷикистон оғоз мегардад. خب تماشابینان محترم، عین زمان در جمهوری تاجیکستان زیاده از 400 کان کشف کرده شده است که 100 نامگوی آن استخراج کرده می شود. خب در اینجا لعل به نمایش گذاشته شده است که در ساحه جواهرات وسیع استفاده می برد. لیمنیت، معدن اساسی لیمنیت آهن در ساحه ماشینسازی استفاده برده می شود. در اینجا کیناور نشان داده شده است که منبع اساسی کیناور سیماب است. برای استحصال حرارت سنج و بارومتر استفاده برده می شود. خب در اینجا اسبس نشان داده شده است که اسبس از دهه بنای ناحیه ونج یافت شده است. از آن قبرهای آبگذر و از شیفرهای اسبستی تیار میکنند. و در اینجا بیوتیت نشان داده شده است که بیوتیت از کلمه بیو وزن گرفته شده است. بیشتر در ساحه ساختمان استفاده برده می شود. خب این گوشه باشد شما را با خریطه کندنی های فایده‌ناک تاجیکستان شناس می نماید. خب کندنی های فایده‌ناک در هر دور و زمان موافق خاص خود پیدا شدند و در این خریطه ما از روی چراغک های رنگه می توانیم معین کنیم که در کدام قسمت کدام نمود کان جایگیر شده است. مثلا بر رنگ زرد متال های قیمت‌بها نشان داده شده است که بیشتر در قطارکوه‌های سر قسمت شمال و قسمت شرق جمهوری دیدن ممکن است. خود خریطه باشد از سنگ مرمر سیاه، لاجورد و کوارتز و تیگروی گلاس یعنی چشم پلنگ ساخته شده است. در اینجا کوارتز نشان داده شده است که مایع اساسی کوارتز این شیشه از 60 تا 80% شیشه را کوارتز تشکیل میکند. و این گوشه ما نیز به گوناگونی کوارتزها بخشیده شده است و در اینجا مینرال با نام رخام به نمایش گذاشته شده است که در جمهوری تاجیکستان کارخانه فعالیت میکند با نام رخام که همه روزه جواهرات های گوناگون را استحصال میکند. و در اینجا مسکویت به نمایش گذاشته شده است که مسکویت در ساحه برق و رادیوتکنیکا وسیع استفاده برده می شود. و گوشه دیگری ما به انکشاف حیات در روی زمین بخشیده شده است که انکشاف حیات در روی زمین از دوره ارخه آغاز می شود. خب در دوره ارخه حیات وجود نداشت. در دوره پرترزای کمبری اردویک آبسبزها به وجود آمدند. از دوره سیلور تا نیاگن آبسبزها به ساحل برآمده رفته رفته درخت‌های قد بلند و حیوان‌های عظیم جثه به وجود آمدند و دوره چهارمین باشد از 2.5 میلیون سال پیش تا زمان حاضره را در بر میگیرد و در پایان مینرال هایی که متعلق این دوره هایند به نمایش گذاشته شدند. این قسمت ما به پaleontologیا بخشیده شده است. پaleontologیا یک ساحه‌ای که در نتیجه قرن‌های قرن ارگانیسم‌های زنده به سنگ مبدل گشتند. از قبیل درخت سنگ شده، خارپشت‌های بحری و اینچنین ایز نباتات بالای سنگ. خب این گوشه ما باشد به دره پیاز بخشیده شده است. دره پیاز در ناحیه رشت جایگیر شده است. در این دره عالمان ما سهم خود را گذاشتند و زیاده از 25 مینرال کشف نمودند. از قبیل ترکستانیت به نام قطارکوهای ترکستان، براتویت به نام عالم براتو رؤوف براتویچ، سغدیانیت به نام ولایت سغد و تاجیکیت به نام جمهوری تاجیکستان نامگذاری کرده شده است. این مینرال ها به فهرست عمومی جهانی داخل شدند. گوشه دیگری ما به بریش کندلنگی قشر زمین که از دوره ارخه آغاز می شود تا دوره چهارمین 14 دوره را در بر می گیرد.
خب این گوشه ما به معجزه های طبیعت بخشیده شده است، یعنی طبیعت اینا را چنین آفریده است به دخالت انسان چنین شکل گرفتند. از قبیل نمک به مانند مینه سیر و گل، سنگ هایی که به خارپشت شباهت دارند و سنگ در نتیجه بادخورده شوی چنین شکل گرفته است. اگر به خود رسم نظر افکنیم، این رسم این کوه در ناحیه سنگوار جایگیر شده است و این کوه به مثل گل صدبرگ هست. تماشابینان عزیز، در مرکز تالار باشد درخت سنگین به نمایش گذاشته شده است. این درخت در کارخانه رخام شهر دوشنبه ساخته شده است. 600 کیلوگرم وزن دارد. از 19536 برگ و آویزه ها عبارت است. بلندی آن 3.5 و پهنایی آن 1.5 متر را تشکیل میکند. تالار نوبتی ما به اقلیم تاجیکستان بخشیده شده است. در تشکل اقلیم گردش اتمسفر اهمیت کلان دارد. یکی از خصوصیت‌های اقلیم جمهوری در طول سالها در همه موضع‌ها نابرابر بودن بارشات میباشد. در جمهوری تاجیکستان جای از همه سربارشترین قطارکوه‌های حصار میباشد. از 1000 تا 2000 میلیمتر بارشات به قید گرفته شده است و جای از همه کم بارش این قسمت شرق از 100 تا 200 میلیمتر و کم بارشترین جای در جمهوری تاجیکستان این پامیر شرقی یعنی موضع قراکل می باشد. سال 70 میلیمتر بارشات به قید گرفته شده است. این یکی از موضع‌های کم بارشترین نه تنها در جمهوری تاجیکستان بلکه در اتحاد دولت‌های مستقل می باشد. خب تماشابینان ارجمند، این خریطه ما به حدودهای طبیعی مخصوص محافظت شونده بخشیده شده است. حدودهای مخصوص محافظت شونده یعنی مساحت عمومی آنها 22.1% جمهوری را تشکیل می‌دهند. جمهوری تاجیکستان دارای 4 ممنونگاه، 13 پرورشگاه و 3 باغ. در این خریطه با رنگ سبز 1 باغ ملی و 2 باغ طبیعی نشان داده شده است. با رنگ کبود 4 ممنونگاه اشاره کرده شده است و با رنگ گلابی 13 پرورشگاه. سبب اساسی تأسیس دادن اینها برای حفظ و حمایت عالم نباتات و حیوانات جمهوری. تماشابینان محترم، این خریطه اقلیم تاجیکستان است. در جمهوری تاجیکستان عالمان معین کردند که جای از همه گرمترین ناحیه شهر توس دهه ایوج 46 درجه گرمی و جای از همه خنکترین در جمهوری تاجیکستان ناحیه مرغاب دهه بلونکول مینوس 63 درجه خنکی. خب موضع بلونکول 3700 متر از سطح بحر جایگیر شده. اهالی آن 200 نفر را تشکیل میکند. تماشابینان ارجمند، از سببی که 93% جمهوری تاجیکستان کوهسار است، تالار نوبتی ما به بلندکوه‌های تاجیکستان بخشیده شده است و ادامه سیر را شکورov حسن میبرد. مرحمت. тамошобинони азиз, толори кунунии ин шуъба шуморо тавассути диорамаҳо бо набототу ҳайвоноти тоҷикистон шинос мекунад ва бештари баландкӯҳҳои мо дар қисмати шарқӣ аст, дар помир ва дар баландкӯҳҳои помир чунин намуд ҳайвону паррандаҳои зиндагӣ мекунанд ки ба китоби сурхи ҷумҳурии тоҷикистон дохил карда шудааст, ба монанди уқоби риштдор ва бургут. дар ин ҷо бошад аз ҳама ҳайвони боз машҳур ки дар ҷаҳон ин гӯсфанди кӯҳӣ аст, архар бо номи Марко Поло. Марко Поло ин худ як сайёҳи венетсиягӣ буд ва ҳангоми дар асри 13 ҳангоми ба кунуни имрӯза Тоҷикистон омадан таҳқиқот бурданд, чунин намуд гӯсфандоро бо номи худ Марко Поло номгузорӣ кардааст. ва ногуфта намонад ки наринаҳо нисбат ба модинаҳо азимҷусатар ҳастанд ва вазнашон бошад аз 130 то 180 кило аст ва 30% вазни баданашонро шохҳояшон ташкил мекунад. ҳамчунин дар Тоҷикистон аҳамияти муҳими саноатӣ дорад. боз дар ин ҷо бошад бузи кӯҳи сибирӣ аст ки вазни ин бузҳо то 130-150 кило мерасад. ҳайвони аз ҳама нодир дар Тоҷикистон ин бабри барфӣ аст. бабри барфӣ ба ҳисоб рафта шумораашон хело кам мондааст ва бабри барфиро фақат бо изи пояш метавонем мо бинем ва муҳити сукунати бабри барфӣ бошад дар мамнунгоҳи Зоркул аст.
аз ин ҷо бошад дар тоҷикистон аз ҳайвони аз ҳама зиёд ин ба монанди суғур ва гург ба ҳисоб меравад ки қариб дар ҳамаи қаторкӯҳи тоҷикистон вохӯрдан мумкин аст. чӣ хеле гуфтем ки тоҷикистон сарзамини кӯҳсор аст, 93% амон кӯҳсор ҳастанд. дар маркази Толор бошад як қисмати баландкӯҳ аст ки аз шаршара ва бошишгоҳ иборат аст ки дар чунин намуд бошишгоҳҳо хирсҳо зиндагӣ мекунад. ва онҳо гуфта намояд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон як намуд хирс аст, ин хирси маллаи тионшонӣ аст ки дар чунин намуд ғорҳо ба хоби зимистона меравад, яъне ки анабиёс. дар ин ҷо ҳамзистиро ҳам дидан мумкин аст. диарамаи навбатии мо шуморо бо қаторкӯҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон шинос мекунад. ва дар қаторкӯҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон чунин намуд ҳайвону паррандаҳо зиндагӣ мекунанд. ба монанди парранги холдор ки дар мамнунгоҳи ромит аст. шумораашон хело кам монда ҳастанд, дар он мамнунгоҳ ҳифз карда мешавад. ин ҷо бошад уқоби риждор ки ҳангоми парвоз дарозии қаноташ то 3 метр мерасад. ай моҳиё бошад ин ҷо аз паррандаҳо бошад ин ҷо моҳихӯрак аст. моҳихӯрак, мурғи ҳилол ва силовсин. дар Тоҷикистон зиёда аз 600 намуд растанӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин 150таш растаниҳои шифобахш ба ҳисоб рафта ва худи дар Тоҷикистон зиёда аз 600 намуд растаниҳои эндемикӣ ҳастанд, хос ва мутобиқи ҷумҳуриямон аст. дар ин ҷо шумо растаниҳои зиёда аз 58 намуд растаниҳо тариқи гербария ба намоиш гузошта шудааст ки дар ин ҷо растаниҳои шифобахш асту ва растаниҳои оддӣ. ва дар маркази Толор бошад хазандаҳо, моҳиҳо, обхокиҳо ба намоиш гузошта шудааст. нуқса намуна дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 15 намуд мор аст ки аз ин 5 тоаш заҳрдор асту 10 то боқимондаи дигар безаҳр. аз моҳиҳо бошад дар ҷумҳурии Тоҷикистон 61 намуд моҳӣ аст ки аз ҳама моҳии нодир дар Тоҷикистон ин белбинӣ амудайрогӣ ба ҳисоб меравад ки дар 3 дарёи калонтарин дар ҷаҳон вохӯрдан мумкин аст. дар Миссисипи Америка, Янсузии Хитой ва дар амудайрои Тоҷикистон. шикораш манъ карда шудааст, назар ба дигар моҳиҳо хело сус афзоиш меёбад. моҳӣ аз ҳама калонтарин дар Тоҷикистон ин лаққамоҳӣ ба ҳисоб меравад ки дарозиашон метавонад тахминан то аз 1 то 2 метр расад. вазнашон бошад то 150 килоро дар бар мегирад. ва дар ин қисмат бошад обхокиҳо ба намоиш гузошта шудааст. ва толори дигари мо бошад шуморо бо мамнунгоҳҳо ва парваришгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон шинос мекунад. парваришгоҳи чилдухтарон қарор дорем ки парваришгоҳи чилдухтарон дар қисмати ҷанубии вилояти Хатлон дар ноҳияи Муминобод аст, дар қаторкӯҳи Ҳазрати Шоҳ, дар баландии 1200 то 2600 метр аз сатҳи баҳр аст ва дар байни дайрои Сурхобу чапи Ёқсу ҷойгир шудагӣ аст. парваришгоҳи чилдухтаронро соли 1959 таъсис додагианд. масоҳаташ бошад 14600 гектар аст. ва сабаби ҳифзи ин парваришгоҳ дар чӣ аст? барои ҳифз ва ҳимояи осори таърихӣ геологӣ ба ҳисоб меравад. ва онҳо гуфта намонад ки набототу ҳайвоноти ин минтақа, ин парваришгоҳ хело бой аст. ва дар ин ҷо бошад хуги ёбоӣ аст ки шумораш дар он қисмат хело зиёд аст. шумораш хело зиёд ба ҳисоб меравад. ин ҷо бошад сагоба, ин қашқалдоғ ва паррандае ки шумо дар парвоз мебинед ин калмурғ аст ки ҳамаи инҳо дар китоби сурх дохил кардагӣ ҳастанд. диарамаи навбатии мо бошад шуморо бо мамнунгоҳи дашти ҷум шинос мекунад ки мамнунгоҳи дашти ҷум дар қисмати ҷанубии вилояти Хатлон дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ҷойгир шудааст. ин ҳам бошад дар қаторкӯҳи Ҳазрати Шоҳ аст ки дар баландии 1200 то 2600 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. мамнунгоҳи дашти ҷум соли 1983 таъсис ёфтагӣ аст. масоҳаташ бошад 19700 гектар аст. ва дар ин мамнунгоҳ зиёда аз 17 намуд ҳайвон аст ки аз инҳо 6 намудашро паррандаҳо ташкил мекунад ки ҳамаи инҳо дар китоби сурх ҳастанд.
ва ин аввалин маъмунгоҳ дар осиёи миёна аст ки популятсияи бузи пармашох ва аз наботот бошад пистаро ҳифз мекунад. ва сабаби ҳифз шудани инҳо дар чӣ ҳастанд гӯем, он ҷо кӯҳҳои дорати хело душвор гузаштани инсон, релефи пастубаландиаш хело зиёд аст. аз ҳамин сабаб ҳифз шудагӣ ҳастанд. аз паррандаҳо бошад дар он ҷо ба монанди кабкҳои тиёншонӣ, бум ва доснул. инчунин аз ҳайвонҳо бошад хирси маҳаллаи тиёншонӣ аст. чӣ хеле гуфтем ки дар тоҷикистон як намуд хирс аст. вазнаш бошад то 400 килоро дар бар мегирад. инчунин дар маъмунгоҳи дашти ҷум анор ҳам хело зиёд аст. ярамаи дигари ин шуъба бошад, шуморо бо маъмунгоҳи бешаи палангон шинос мекунад. ҳоло мо дар назди маъмунгоҳи бешаи палангон қарор дорем, ки маъмунгоҳи бешаи палангон дар қисмати ҷанубии вилояти Хатлон дар ноҳияи Ҷиликулу Қумсангир ҷойгир шудааст. маъмунгоҳи бешаи палангон соли 1938 таъсис ёфтагӣ аст. масоҳаташ бошад 52,000 гектарро дар бар мегирад ва 14,000 гектарашро қамиш ишғол мекунад, туғай. барои чӣ маъмунгоҳи бешаи палангон мегуфтанд? барое ки дар ин маъмунгоҳ гӯем паланги торонӣ зиндагӣ мекард. ҳоло мутаассифона паланг боқӣ мондагӣ нест. соли 1953 охирон бор изи пои палангро диданд. сабаби нест шудани паланг дар чӣ аст? бинобар сабаби зиёд шудани аҳолӣ ва маҳдуд шудани ҷои зист, ки палангҳо рӯ ба нестӣ оварданд ва шикор карданд. ҳоло ба ҷои паланг бошад, дар он маъмунгоҳи бешаи палангон гавазни бухороиро мепарваранд. маъмунгоҳи бешаи палангон аз ҷиҳати набототу ҳайвонот хело бой ба ҳисоб меравад. зеро ки дар ин маъмунгоҳ зиёда аз 400 намуд растанӣ аст, ки 120-аш эндемик аст. 150 намуд парранда, 20 намуд моҳӣ, 2 намуд обхокӣ, 34 намуд хазанда ва 34 намуд ширхӯрон дида мешавад. дар маъмунгоҳи бешаи палангон ҳатто кафтор ҳам зиндагӣ мекунад. яъне ки ин кафторро санитар дар табиат мегӯянд. зеро ки ҳам пасмондаҳое ки дар табиат мефавтад, ҳамаи вайҳоро истеъмол мекунад. ва аз ҳама паррандаи зебо дар ин маъмунгоҳи бешаи палангон ин фазан аст, тазав. дар тоҷикистон 3 намуд аст: зарафшонӣ, тоҷикӣ ва сирдайрогӣ, ки ҳар 3 намудаш ҳам дар китоби сурх ҳастанд. бештар фазанҳо дар ҷои партовзорҳо зиндагӣ мекунанд, ҷое ки одам кам аст. ва тухмҳои ин паррандаҳо бошад хурди гулобии паймонанд аст. дар ин ҷо шумо морсармоҳӣ, мӯйлабмоҳӣ, белбини амудайрогӣ, чӣ хеле гуфта гузаштем ки ин моҳӣ дар 3 дарёи калонтарин дар ҷаҳон аст. инчунин моҳӣ аз ҳама калонтарин дар ин минтақа лаққамоҳӣ ба ҳисоб меравад, ки дарозиашон метавонад то 1-1.5 метр расад. вазнашон бошад аз 20 то 100-150 килоро дар бар мегирад. дар қисмати дигари диарама бошад, санаи шикорро нишон дода шудааст, ки гургҳо чӣ хел ба хукҳо шикор мекунанд. ва ин ҷо бошад ҷайра аст, ки ҷайра ба гурӯҳи оилаи гӯем хояндаҳо ба ҳисоб меравад. ва баъзе ҷайраҳо бошад сихҳояшонро мепартояд, ки зиёда аз гӯем 6-7 ҳазор сих дар баданаш сих дорад. ва дар нӯки сихаш бошад ба монанди зарча аст. ин буд сайри мухтасари мо дар шуъбаи табиат. тавре боло гуфтем осорхонаи миллӣ аз 4 шуъба иборат буда дорои ҳазорон нигораҳои нодири таърихии миллати тоҷик аст. ва ин буд саёҳати телевизионии мову шумо аз шуъбаи табиати осорхонаи миллии тоҷикистон. дар барномаҳои баъдӣ шуморо ба шуъбаҳои дигари осорхона ва нигораҳои он шинос хоҳем кард. то сайру саёҳати дигар дар барномаи сайри осорхона аз телевизиони Сафина.